ҳамсар ва писарони Маҳмурод Одинаев муовини боздоштшудаи раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон дар як муроҷиати видеоӣ аз раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон хостанд ба баррасии одилонаи қазияи ӯ ва писараш Шайх Муслиҳиддин мусоидат кунад. Вокуниши дастгоҳи раёсати ҷумҳурӣ ба ин паём дастрас нашудааст. Нусхаи ин навори видеоӣ ба дасти Радиои Озодӣ расид ва ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошту ҳоло бо мо дар студия аст. дуруд бар шумо. Хуб, сабабу далели муаллифони навор барои муроҷиат ба президенти Тоҷикистон чи аст? шаҳло пайвандони Маҳмурод Одинаев пас аз расонидани ғизову доруворӣ ба ӯ дар бозошгоҳ ё сизои рақами яки душанбе ин наворро пахш карданд. Онҳо гуфтанд ки танҳо баъди 3 ҳафта ҷои нигаҳдории ӯро муайян карданд. Пештар гуфта мешуд ӯ дар шаҳри Ҳисор аст ва парвандааш низ он ҷо баррасӣ мешавад. Сабаби овардани ӯ ба душанбе то ҳол рӯшан нест. тавре ба нақл аз додистонии кулли Тоҷикистон хабар дода будем, ин ниҳод рӯзи 5 декабр гуфт Одинаевро барои он дастгир карданд ки 29 октябри соли равон дар назди комиссарияти ҳарбии Ҳисор тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардааст ва нисбат ба намояндагони ҳокимияти давлатӣ таҳдиду суханҳои қабиҳро раво дидааст. و مهرنگار رضایeva ҳамсари Маҳмурод Одинаев дар муроҷиати худ ба раиси ҷумҳур гуфтааст ба ҷои шавҳараш ва писараш Шайх Муслиҳиддин ва намояндагони комиссарияти ҳарбӣ ва додистонии шаҳри Ҳисор узр пурсид ва ӯро мехоҳад қазияи ӯро мунсифона баррасӣ кунанд. ман ҳамчун модар рафтам дар пеши комиссарият бахшиш прасидам, дар хонам омадан, дар ҳавлиям омадан бахшиш прасидам. ай ҳамаи аз шумо хоҳиш мекунам ҷаноби олии муҳтарам ки кумак шумо дар кор ба кумаки шумо эҳтиёҷ дорем. Эмомалӣ Раҳмон хоҳиш мекунам ки аз ми азоб аз амин чизо мора халос кунем, амин чизо мора наҷот диҳем. меҳрнигор ризоева 29 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт рӯзи сешанбе барои ҳамсараш ба бозошгоҳи муваққатӣ ғизову дору бурдааст. нозирони бозошгоҳ чизои бурдаи ӯро қабул мекунанд, вале дар бори худи шавҳараш ва вазъи саломатиаш чизе нагуфтанд. масъулони идораи зиндонҳои Тоҷикистон дар бозошгоҳи рақамияки душанбе будани Маҳмурод Одинаевро тасдиқ ё рад накарданд. хуб, наздикони Маҳмурод Одинаев иллати нигаронии худро чӣ гуна тавзеҳ доданд? чун мақомот айбномаро гуфтанд ва таҳқиқ идома дорад. натиҷаҳояш низ эълон хоҳанд шуд, магар ҳамин тавр нест? бибинед, нигарониҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ садо доданд. наздикони Одинаев ва онҳое ки ба таҳқиқи мунсифона даъват мекунанд мегӯянд сабаби боздошт рӯшан нест. Одинаев моҳи октябр дар назди комиссарияти ҳарбии шаҳри Ҳисор фақат иддао кард ки писараш ҳоҷи Акбар Одинаевро ғайриқонунӣ ба сафи артиши Тоҷикистон ҷалб карданд ва ӯ дар як наворе ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам роҳ ёфт мегӯяд пас аз ба сафи армия ҷалб шудани фарзанди президент розӣ мешавад ки фарзандашро ба артиш баранд. ҳуқуқшиносон мегӯянд ки баёни андеша аст ва шахсро наметавон барои баён кардани фикраш боздошт кард. сониян суоле ҳам гузошта мешавад ки агар Одинаев он вақт тартиботи ҷамъиятиро вайрон кард, чаро дар ҷои воқеъ боздошт нашуд, балки пас аз муддати зиёде боздошт гашт? тарафдорони Одинаев инро баҳона мешуморанд ва мегӯянд сабаби асосӣ он аст ки Маҳмурод Одинаев рӯзи 16 ноябр дар заминаи камбуди барқ хостори як тазоҳурот дар назди ҳайкали Исмоилӣ Сомонӣ шудааст. ин ҷузъиёт боздошти Одинаев ва таҳқиқи одилонаи қазияи ӯро печида кардааст. фаҳмо ва сипос барои суҳбат.